Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангори вазни ним сабук, ду легендаи вазни ним сабуки UFC Макс Холлоуэй ва корейски зомби вохӯрданд. муҳорибаи онҳо муҳорибаи панҷраунда буд, аммо дар сеюм раунд ба анҷом расид. Макс Холлоуэй дар аввали сеюм раунд корейски зомбиро ба нокаут равон карда боз як ғалабаи дурахшони дигар ба даст овард. баъди муҳориба корейски зомби карьераи худро ба анҷом расонида чунин суханҳо гуфт: «Ма дигар ба муҳорибаҳо намебарам. Доимо барои худ чемпион шуданро ҳадаф мемондум аз аввали карьераи худ. Ма дар ин ҷо барои сеюм, чорум ё панҷум рақами рейтинг будан нестум. Мо барои ин муҳориба омодагиҳои ҷиддӣ дидем. Барои муҳориба бо Макс омода шуда пурра боварӣ доштем ки ӯро шикаст дода метавонам. Аммо ма ин корро карда натавонистум ва фикр мекунам ки дигар чунин имкониятро ма пайдо карда наметавонам. Барои ҳамин карьераи худро ба анҷом мерасонам», гуфтааст зомби. «Мо ба ин легенда миннатдории худро мерасонем ва ба ӯ барор хоҳонем». муҳорибаи пурраро дӯстон дар телеграм канали мо тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описанияи ҳамин навор. ана оиди Макс Холлоуэй боша, пас ӯ аниқ довталаби асосӣ барои камарбанд аст. аммо онҳо бо Волкановски аллакай 3 маротиба ҷангиданд ва Макс 3 маротиба бо қарори доваро шикаст хӯрда буд. оё ташкилот чорум муҳорибаи онҳоро ташкил мекунанд ё не, ҳозирашда маълум нест. лекин худи Макс эълон карда гуфт ки ягон касро ба муҳориба даъват карданӣ нест ва ин корро бояд ки ташкилот ва мухлисон кунанд. худи шумо дӯстон, чорум муҳорибаи Макс Холлоуэй ва Александр Волкановскиро дидан мехостен ё не? метавонед фикротона нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. дӯстон, чӣ гуна ки аллакай медонед, шаби гузашта варзигари тоҷик Самандар Муродов дар муҳориба зидди варзигари бразилӣ Лукас Сампайо ғалаба ба даст оварда рекорди худро 9-0 кард ва ҳамчунин гузариши худро ба ташкилоти UFC боз ҳам зиёдтар кард. акнун танҳо интизор мешавем ки ӯ дар ташкилоти UFC баромад кунад. ногуфта намона ки Самандар аз ташкилоти UFC аллакай пешниҳод дорад, аммо барои имзо гузоштан ва дар он ҷо баромад кардан ба Самандар визаи амрикоӣ дар кор аст. барои ҳамин дӯстон умедвор мешавем ки Самандар дар турнири UFC 294 баромад карда метавонад. турнири UFC 294 ки рӯзи 21 октябр ба нақша гирифта шудааст, дар он Лоиқ Раҷабов, Нурулло Алиев ва Муҳаммад Наимов баромад кардан мехоҳанд. Лоиқ ва Нурулло чанд муддат пеш ин чизро гуфта буданд, аммо Муҳаммад Наимов боша шаби гузашта аз ин чиз хабар дод. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ чунин суханҳо навишт: «Ҳамакаса билетҳоро бигирен, роҳ ба сӯи Абу-Даби, UFC 294 иншааллоҳ». ва боз Муҳаммад илова карда навишт ки ҳадаф UFC 294 иншааллоҳ. ва дӯстон, аз ин ҷо гуфта мешавад ки Муҳаммад Наимов муҳорибаи навбатии худро дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 мегузаронад. ана оиди рақиб боша, пас интизори хабарҳои нав мешавем. ҳам Лоиқ, ҳам Муҳаммад ва ҳам Нурулло дар Абу-Даби баромад кардан мехоҳанд, аммо ҳоло рақибони ягон тай аз онҳо маълум шудагӣ нест. барои ҳамин хабарҳо оиди рақибони онҳоро интизор мешавем ва умедвор мешавем ки ҳамаи онҳоро дар турнири UFC 294 дида метавонем. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.